Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахтаҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошиниҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, ягон фирма, чӣ намуд техника ва хона бошад, марамат сурат маълумот шуда кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастем мошинои Мерседесҳои сечка объёми Toyota Corolla, Toyota Camry ва Toyota Corolla 1 ҳам душам ҳастем. Ва ҳастем Opel Vectra, мошинои ВАЗ 21015 ва мошинои водовоз ва дигар намуд мошинои Мерседесҳо ва ҳастем Astra G, дӯстони азиз, ки бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо далакора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. Мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Марамат, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст баъдро ки водовози фурӯшӣ аст ки Zil водовоз 130 соли бароишаш 1990 аст ки ҳам бензин ҳам газ дорад, кор мекунад. ҳолаташ мега беҳтарина ки хеле ки дасти як одамда гаштеса. Мотораш мега аз худаша газ бензин 6 та балон мега 90%, аккумулятораш пачка, не ки фақат ҳуҷҷатош буд шудагия. Дига ҳама ҷои мошин мега 100%. Балон 90%, салон тоза, ҳолаташ беҳтарин. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир ва фурӯхта мешавад бо нархи 55000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. Агар агар мошинои майда ҳам бошад, ки ба мошинои майда алиш мекунем, вариантҳои худтона пешниҳод кунем ки чӣ хел мошин дошта бошем. Якум рақамошон аст TCL Тоҷикистон кор мекунад, дуюм рақамошон номери Россия кор мекунад ва дар рақамҳои Россияшон WhatsApp ҳам пайваст доранд. ҳар ду рақамошон кор мекунад. ҳам алиши ба мошини майда, ҳам фурӯшӣ бо нархи арзон бо кадоме ки мегирад муомила дорад. Дар ноҳияи Қумсангир марамат дигар маълумотои бештар аз соҳибашон гирин. Дӯстони азиз, мо реклама да мегузорем чӣ намуде ки фурӯшӣ дошта бошем. Хонаҳай, заминаи, мошина, ягон техника марамат роӣ кунен, мо фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Деюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1991 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор мега беҳтарин хадавой дорад, ҳолаташ мега сода, мошин мега солшам агар кӯнаки боша, не ки 100%. Солаш 1991 не ки мошинча мега нахадой омада бинем. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила дорад. Якум рақамошон аст Вавилон кор мекунад, дуюм рақамошон Мегафон аст ки дар рақамҳои Мегафоншон ҳам WhatsApp ҳам имо пайваст дорад. Обшим метавонед ки аз ин рақамошон маълумотои бештарша гирен. 18000 сомонӣ баъдрон бо арзона мешудиша фаҳмида гирен. марамат дигар маълумотои пурра ва ани тариқи Vectra аз соҳибаш мошинча мегӯяд хеле ки дасти як одамда гаштаса, яъне ки соза тамос гирен. дӯстони азиз, ва чӣ намуд мошине ки мехарем дар комментар нависед, мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо дасткликатона фаромӯш накунед, дастклик лайкора гузоред ва силкаи навори моро агар имконият бошад дар WhatsApp имо чиз аст поделиташ кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст баъдро ки ВАЗ 21015 аст ки мошинои молодёжни чотка советский, яъне ки мошинча тоза ка беҳтарин молодёжни кадагия. хоб, соли бароишаш 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 инжектора коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтарина. мотор мега соз 100% хадавой дорад, магнитофон, саундбуфер, хоб, балоншам ҳолати кория. дӯстони азиз, салоншам тоза ка мошин краска беҳтарин баъдро, ки ягон сарапина харошдаги ягон чи надорад. фақат як ҳуҷҷатша буд шудаги ҳуҷҷат мекунӣ, фақат мегирӣ газ метиҳӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қӯрғонтепа фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бо арзонтар ва муомилаи хубам дорад. инашам якум рақамошон аст Вавилон кор мекунад, дуюм рақамошон Мегафон аст ки иншам кор мекунад. аз ҳамин ҳар ду рақамҳо метавонед ки бештар маълумотша гирен. ВАЗ 21015 системаи беҳтарин 2007 сол, мотор инжектор, бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор хадавои ҳамаш ҳолати беҳтарин, бо саундбуферам дошта. марамат хай мошин дар Бухтара, шаҳри Бухтара метавонед ки рафта аз пеш бинед ва савдо кунед.
лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навор дар ватсапи мо подлисаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ аз Сайбадром ВАЗ 21010 ҳаста ки мошинои советский соли 2006-2003 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон салон тоза, раднои краска, мотор мега соза, хадавои кадагия неки ҳуҷҷатрош бучидага бадрон мошинча дига ҳама ҷош 100% ҳуҷҷат ва танировкаш бучидага чихол бихол ҳамаш дорад. айхе мошин дига 100% мега соҳибош. одамоне ки кан кардана харидора мега арзон мекине метиҳем. мошин дар душанбе айни ҳол ва фурӯхта мешавад бо нархи 15 000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. одамоне ки кан кардана харидора мега муомилаш мега дар назди капоти мошин. хай дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд ки ВАЗ 21010 монена баҳри шумо закази кардагитон метавонед ки рафта бо аз пеш дида савдош кунед. навора то охираш тамошо ки дастгиртона фаромӯш накунед. панҷум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Opel Astra ҳастад ки дар кузофи хечебекаш сидан яъне ки светои сафед. хоб соли 1998 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. солуш 98 сол. бензин газ, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега 100% раднои краскай, краскаш мега задагӣ, пӯсидагӣ, сарапина надорад, мошинча мегад кам гаштагӣ. ҳуҷҷатам дорад ки нагуфтем чанд қаср ки ҳуҷҷатам мегад аниқ дорад. краскаш мегад задагӣ 100% ҳамаш қоидави радной аз худаш. салоншам тоза ҳай. дӯстони азиз хай бо бештар маълумотшам мегиред электропакет ҳамаш ҳастай. мошин дар пойтахт душанбе дар айни ҳол нархша мега 37 неки бисёри баъд не камтар арзон мешавад дар назди капоти мошин. 37-аш мега бо хай кадоме ки мисол савдо карда метавонад ай назди капот муомила дорад. ин ҳамин рақамош аст, рақамҳои билайнае кор мекунад. бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. чӣ намуд реклама ки дошта бошед мошинаи заминаи хонаи квартираи фарадро мо дар оякре мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. кадом намуде ки мошин хар ки бошед дар комментария нависед ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 аст Сайбадрон ки светои сафед соли 2006-2005 солае ки сӯзишвуриш бензини холия. Абиё мотор Presto эконом 1.5 литра, коробка автомата, сайстари мошин мегад нахад ва ҳолаташ мегад соза. мошин мегад раднои краска сафед мегад ягон бор краска шидагӣ нестай, краскаи заводской, фақат ҳамин бампери пеш мегад краска шидагӣ, дигар ҷош яъне нея. ҳуҷҷат дорам мегад сӯза неки нагуфтем чанд қад сурок, салон тоза, кондитсионер, электропакет, хай мошинча нахаду 4 диска, 4 балонои 70%. мошин мега дар назди капот мега омада бинен арзон мешавад. айни ҳол мошин дар душанбе қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 56500 сомонӣ. ин нарха соҳибшон мондиянд. неки нагуфтем ки мошин дубайская, америка ҷои номаълумае нарша хай намондага 56500 муомила дорад. срочно мега пул дар курай. хоб ин рақамошон ҳастад мегафон. дӯстони азиз кадоми шумо ки мехарем бо занг зада бештар маълумотоша аз соҳибашон пурсед срочно мега пул дар курай. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст Сайбадрон ки полни фулай соли 2006-2010 солае ки сӯзишвуриш бензини холия. абиё мотораш 3.5 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мега беҳтарина мошин мегад полни фулай. хоб стар стоп дорад, сиденьё, обогрев сидени, отпечаток, кожаный салон. хоб сиденьё пеша мегад ҳардуш ҳастай, лифт ҳам обогрев. хоб мошин мегад умуман мегад сарапина задагӣ пуштагӣ надорад, кондитсионер, электропакет, хоб 4 балон пачка, 4 диска обши мошин бадрон ҳама чӣ дорад. ягон сарапина, ягон хат кашидагӣ нестай. мошин тозаҳакай, мошин кам гаштагай ва дар пойтахтай мошин мошини шаҳрияе. нархи мошина мега 135 та мегаем бо арзонтар карда метиҳем ва мошин чӣ хеле дучанбе ина рақамошон мегафон ҳастанд. одамоне ки кан кардана харидор бошон мега савдо мешавад фақат дар назди капоти мошин, яъне ба телефон мегад умуман савдо накунем. умуман мегад задагӣ надора бадрон. хайна бо фаҳмида гирем. дар рақамош ҳастад мегафон мошин дар душанбе бо як бор дига занг зада маълумотои аниқ ва пурраша аз соҳибашон гирем барама.
ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст боядрон бояд яга аст Toyota Corolla D аст ки навхали светои серебристи соли барои 2008 солае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. Мотори 1.6 литра коробка автомата системи мошин мега бадрон беҳтаринае. Мошин мега як дасткаштага ягон чи камбудӣ надорад. Ҳама чизош мега кор мекунад. ҳуҷҷат не ки бучидага мошин мега дубайский. 4 баллонои 80%, 4 диска, раднои краска, кондиционер, электропакет. Хоб, ҳама чизош мега 100% радное. Мошин мега як дастае. Хайм хел соҳибшо навистия. Мошин айни ҳол инаш ҳам дар Душанбеи пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 69 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаш дар назди капоти мошин. Дӯстони азиз, ҳамин соҳибшон чӣ маълумоте ки наиста буд мо пешкаштон кардем. Мошин дар Душанбе рақамошон мегафон аст 69 000 сомонӣ. Марама тамос гиред. Шумо дам агар ҳамхари рекламаҳои мошино боша мо дар роҳ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. То видеои оянда.